Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Хуш омадед ба канали Душанбе Сити. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Навбаҳор, Табачка, политехникум. Аз сини Гипразимам раҳ дора бародаро. Хона деэтажай 1/8 сотиқай. Инами хонаи бародаро. Ҳозир як медуроем ва наворш мегирем. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Ин хона 1/8 сотиқ гуфтем. 2 ошёнае. Септикай, канализация надора, септикай. Кирпичи жони қати бардоштагиай, монолитай. Овои шаҳрияй, светиш доимияй. Овои шаҳрӣ, свети шаҳрияй, светош мисол созай овош доимияй. Инҷа септик шай бародаро, ҳамватанон. Инҷа септик шай метавонед инҷа дар ояндада мисол ҳоҷатхонаи берунӣ кинед. Инҷа буромадагии хе. аз як гирди навои хонаро мегирем ва даруни ошуна. Даруни хона медуроем. Ай парам дар дора барои меҳмон омадан. Свет доимӣ аст, об доимӣ ҳаст. Кирпичи жони қатӣ бардоштагиай, монолит. Медароем калидорш. Ай ошхонаш сар мекунем. Кухни 280 ба 260. Гипскардон задагӣ. Чи ай шпаклёвка задагиай, родбан задагиай, подкраска тёр кардагиай. Масад чӣ хеле хутон мехоҳем, краска мекунем. Меравем ба хонаҳо. ин хонаш 5/15 ба 3. Хонае ки аз берунам раҳ доштад. Ин хонашам тиёр, ҳамаи хонаҳо ҳам хела. 5 дар хона. Монолит. Дигари хонаш мерем. ин хонаш 4/55 ба 3. ин хонашам подкраска тиёр. Зидку. Ҷои кабел шунӣ барои телевизор. Ҳама чӣ аст. ҳоҷатхона якум этажда астай, дуюм этажда нестай. Масад гуфтем ятаи дига метавонем дар берун. ҳамаи монтаж кардагӣ, торӣ кардагӣ. ҳоҷатхона 1.5 ба 2.80. чайда метавонем ягон ҷой
кладовка ягон. Рост меблои як комнатаи дига меша, се комнатаи дига дар болоай. И комнаташ 4 ба 280. Ишам тиёрай бар. Подкраска ҳамаш тиёр кардагӣ. Чӣ хеле ки худтон мехоҳӣ краска мекунӣ. Отдельный монтажам дора барои ягон свет мемонӣ, галоген мемонӣ. Отдельно кардагие ки барои мақсад қимтон нағалт. Комнатош ранги комнатои поён. Комната 5-15 ба 3. این комнаташ 4.55 ба 3. ҳамаш тиёр. Краскара мезанем. Якын дуюм этажаш ши дора дема. Ши дора якын дуюм. Инҷа балкон дора. Балконаш тирезаш аст. Инта метонен ва криша садик мактаб наздикаи 5 метр. Хонаро тамошо кардем. Як бор дига оли адресоша мегем. Я бори дига такрор мекунем ҳамватанони азиз. Хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Навбаҳор, Табачка. Политехникум гипроземам айсини гипроземам раҳ дора. Хона дар наздикиш 5 метр мактаб садик ҳаст. Оби доимӣ дора. Мақсад обош хе прамояй, оби шаҳрияй. Светиш доимияй, документош 100%, ягон проблема надора. Кирпичи ҷони қати сохтагияи хона, монолит. 5 дар хона, септикай. Нархи хона бародарои азиз, апо, хоҳаро, модаро $65,000 хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. Номерои телефон барои тамос 97 80 99 19.
935 80 99 19. марҳамат кунед, метавонед муроҷиат кунед, боз савдорам мешавад.